ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони канали Агентства ТВ. Дӯстон, имрӯз 18 августи соли 2025 навори ҷолиб кардам баъди шумо. Касоне ки аз ҳамин Тоҷикистон ё ин ки аз Русия, аз кадом нуқтаи ҳамин ҷаҳон ки тамошо карда истода бошем, бардороҷоно меҳмон бошен, агар хоҳишмандам яктаи лайкҳоро бизанен, аз шумо ягон чиз намеравад. имрӯз хонаҳо бисёр квартираҳо аз шаҳри Душанбе ҳастанд. Нарх наво намедонам ака маъқултон мешавад ё не. Бисёртар коммент кардем ки ака квартира илоҷ боша бисёртар аз Душанбе монем. Хуб, ҳатман мезанем лайкҳоро, дар канал чикор мекунем, подписатсия мекунем. Барои реклама бардоро анамхи хонаҳо боша, агар метавонем ки дар рақами ма WhatsApp, Telegram, имо ҳама аст, муроҷиат кунед шербачо. Ба эълони якм мегзарем. Якта хонаи фурӯшӣ ки айни ҳол дар ноҳияи Рӯдакӣ қарор дорад, деҳаи Алибой мегӯянд, дар даҷаш аниқтараш дӯстони ман иборат аз 6 сотиқ замин ва 3 дархона дорад бо таъмири миёна. яъне ки бардоро ҳавличаш ҷои даркориш чикор кардаги стяжка кардаги аст. хонаи заминӣ астай, дар ноҳияи Рӯдакӣ 6 сотиқ замин дорад. хуб, кухни, ошхона, ҳезмхона, оғилхона, ҳамом ду тайга, термекс, ванна, карочи ҳамаш ҳастай бардоро алоҳида кардагӣ. об ва барқи доимӣ, ремонти хона ништияги бадай бардоро. миёна яъне ки средни аст. тамос гиред, хоҳишмандам аз шумо, яъне ки боқимонда маълумотро агар аз хеле яка бихоҳед ки бипурсед, марҳамат занг бизанед. роҳи мактаб як 500 метр дур астай бардоро. наздикишта масҷид астай. тамоми чизи чораш қатӣ фурӯхта мешавад, мехона. рақамҳои 31 225 581 марҳамат занг бизанед дӯстон, ё ин ки 901 09 98 71. анаида моша ҳам WhatsApp дора. 400 000 сомонӣ нархи хона гирифтесан. азоми канали мо касоне ки занг зада бо арзон мекунад. ба 2 миллион мезарем дӯстон. як тайгар квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар аст, яъне ки дар Қурғонтепа, дар райони Дӯстии халқҳо. ҳамхеле як район дора бардоро. касоне ки агар медонистен хуш ба ҳолтон, касоне ки намедонистен бардоро ака фаҳмиден. 2 ҳуҷра дора бо 48 метри квадратӣ дар дуюм ошона аст. ҳамин бино худаш бардоро бинои 10 ошонаага ва навсохт аст. тамос гиред, рақамҳои 947 67 45 WhatsApp ҳам дасти ака. ремонтш олӣ бо тамоми таҷҳизотҳои замонавӣ. ҳамом ҳоҷатхонааш бардоро ҷудо аст. мақсад ки санузел ҷудо гуфтага бардоро. лифт фаъолай, мақсад ки шумо азоб намекашед. ака дуюм ошона астай. хуб, бо нархи 483 000 сомонӣ боз насиб боша муомила карда мешавад. марҳамат занг бизанед касоне ки харидор бошад. ба эълони сеюм мегзарем. эълони сеюмон чие? боз як тайгар квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Синон, ҳам Мардонда, Дӯстӣ. шумо медонед касоне ки аз Душанбе ҳастен дӯстон. хуб, 2 ҳуҷра дорад, 40 метри квадратӣ. ремонташ бовар кунед, агар бениҳоят замонавӣ кардагӣ. хиди хона боша бардоро дар якум ошона айни ҳол қарор дорад. шумо дар лифт дӯстон дар кор тамоман намешавад. хуб, дар якум ошона 2 ҳуҷрага 40 метри квадратӣ бо тамоми таҷҳизотҳои замонавӣ, яъне ки сохтагиаш шумо тамоман дигар азоб намекашед. ягон чиз дигар харидорӣ карда омада дар хонаҳотон насб намекунед. дом ҳамид омай 540 000 гуфтеса нархи хонара. тамос гиред тариқи WhatsApp, рақамҳои мегафон дастӣ ва ҳам WhatsApp-аш 931 0063. ина марҳамат рӯбарӯи частай. ба чорум эълон мегзарем. квартираи фурӯшӣ боз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. аниқтараш дар куҷо? Гулистонам меган, циркам меган баъзе одамо. хуб, 2 ҳуҷра 53 метри квадратӣ дар сеюм ошона айни ҳол ҳамин квартира қарор дорад. бовар кунед ништиягай сеюм ошонадай. бино бошад, бино 17 ошонаага аст. бинои 17 ошонаага дар сеюм ошона айни ҳол хидами хона қарор дорад. дар циркай 698 000 сомонӣ, як 300 000 сомон кам 1 миллион мешавад бардоро. бовар кунед бениҳоят маблағи калон, квартираам камтара хистаган. рақамҳои мегафон 975 66 охириш 4 тана. марҳамат занг бизанед. 2 талиф дора.
поёнда майдонча дора барои фарзандакотон, барои кӯдако. ҳавлича дора. боз эълони дигари квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе аст. дар ноҳияи Сино аниқтараш иборат аз 2 ҳуҷра ва 51 метри квадратӣ. ака бардору шарт несте ки шумо дига ремонти хонара гап занем ки чӣ хел я чӣ хел нест. дар ҳафтум ошёна қарор дорад худи ҳамин хона. дар навастройкаи дом бениҳоят доми нағз 585 000 сомонӣ бо ин ҳами хел састяниш ин ҳами ҳолат қатъӣ. ҳамон ҳоҷатхонааш як ай бардоро гуфтамонтон. атаплениям дора. ҳуҷҷатҳо пурра омода кардага дар нуқтаи бениҳоят зур қарор дорад. дар нуқтаи сӯзишворӣ Zoir Oil 112 анаму тарафда. инак мегзерем ба эълони шашам. боз як квартираи бениҳоят хуби дигар дар шаҳри Душанбе. дар кӯчаи Маяковского парки Мироненко да бардоро. дар парки Мироненко кӯчаи Маяковский ба ноҳияи Сино дохил мешавад бардоро. 2 ҳуҷра дорад 45 метри квадратӣ. дар сеюм ошёна айни ҳол ҳамин квартира бо нархи 520 000 сомонӣ. ҳолатш бад нестай, састянаш ништяк бардоро. ирам ҳамон ҳоҷатхонааш як ай гуфтамонтон. атаплениям дора. агар ки хушрӯ муомила кунем шояд ки ба чизи чорааш битатон. ака рости гап бардоро 520 000 сомонӣ фикр мекунем камтара гарон аст. хай ака касоне ки зуртон мераса марҳамат занг занед, не ки ҷош ҷои нағз бардоро. рақамҳои 972 71 1871 марҳамат занг занед. сабаби фурӯхтанмон мега мекӯчем ба шаҳри дигар. эълони ҳафтумон бардоро квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар цирк аст. агар ки пушти ҳамин китобхонара дида бошен, дар ҳамин пушти китобхона аст дӯстон. як ҳуҷраага 55 метри квадратӣ айни ҳол дар 17-ум ошёна худи ҳамин квартира қарор дорад. як сарта меброи бардор тамоми шаҳра ба чашми сар мебинӣ. бино худаш бошад бинои 19 ошёнаага аст. 555 000 сомонӣ бардоро. бениҳоят маблағи калон. хуб тамос гира рақамҳои 975 99 охириш бошад 46. ҳолат ба таъмир шарт неста дига бигӯтон. ҳамон ҳоҷатхонааш як ай иам атаплен дора. ҳуҷҷатҳо шартнома. боқи монда маълумото хоҳишмандам рақамҳоро гузошта будем занг занед. эълони дигарӣ. эълони ҳаштум. боз квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. инаш бошад дар Шоҳмансурай дар наздикии аэропорт дорад. 2 ҳуҷра дорад 56 метри квадратӣ дорад. ана дар дуюм ошёна. бино бошад худаш бинои 3 ошёнаага аст. худи хона дар дуюм ошёна қарор дорад. 570 000 нархи хона. тамос рақамҳои 110 03 92 94. занг занем бардори азиз подписчикои муҳтарам, касоне ки хайрдор бошанд. 570 000 нархи хона. хуб таъмираш миёна. ҳамон ҳоҷатхонаашам ягая ва таплени дора бардоро. ака рости гап шумо пурсон карден, яъне ки квартира бисёртар бошад агар аз шаҳри Душанбе мақсад акаҷон пешниҳод кард. ман камаи шуморо мехонам бардор илоҷ мекунам ки дастрас кунем. эълони ноҳумон чи ай? эълони ноҳумон ҳамин ки боз як дигар хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хӯросон аст. касоне ки аз ноҳияи Хӯросон яъне деҳаи Гулрез, посёлкаи Расвет аз ҳамин тарафҳо агар ки хонаи замини хар бошанд, ҳамин видеоро ҳамода поделиться кунем бардоро, то ки онҳо хабардор шаванд. баъд рафта хонаро бинанд, дар таъби дилшон бошад хайрдорӣ кунанд. 3 дар хона дорад, 10 сотиқи дигар замин дорад. ҳамин рақамҳои сетае ки мондагием дар поён дӯстон 750 44 33 55 ё ин ки 008 11 80 21 рақами охирш бошад 988 41 66 21 марҳамат занг бизананд. 10 сотиқ ё ин ки қариб 12 сотиқ заминае. документош қатъи 12 сотиқ. мактаб Садиқ бардоро 400 метр дуртар, масҷид 150 метр дур. Дита магазин 200 метра мақсад ҳами гирд атрофта ҳаста мега. об ҳавлӣ да ҳаста бардоро паста, яъни ҳуҷҷатҳо техпаспорт дора. хона 2008 сохтагӣ мега, ремонташ миёна. ака и хонаро рости гап аз наздик рафта чикор кана накунад, дида накунад.
الان ده همان همه که باردارو داخل برنامه رسیم لایک خودتون دریغ نداره حتما به کانال підписатися کنین شد بچه از شما هیچ چیز نمیره داشته باشند چونین کوارتیره های خوب یعنی که برای زود سودا کردن مرحمت مردارو در واتساپ مراجعه کن غیر از این کانال با کانال خوب هم هسته بخواین در تیک توک هم نصیب باشه رکلامش میکنیم فقط که اگینستاتش ما رو منتظر مردم در واتساپ یا اینکه تلگرام یا اینکه ایمو مراجعه کنید با شما تشکر میگم که تو همین دم با ما بودید یعنی نواری ما رو تماشا کردن ما رو سیاب قدر میکنم شما را خداوند یار مددگارتون باشد دوستان پناهتون به خدا